Инаи сенсор ин мерава. Ҳардуша фарқ надора, кадомиш ки бирава, даиш. Фарқ надора. Инами ҳар динами сенсорай, датчик. Як инаи N1 L1 сеу чор. Сеу чор панҷум свободный. Сеу чорра ҳуй мекунӣ, инаи тёплый пола мезанӣ. Левый, правый бирава, ҳеҷ гап надора? Фарқ надора. Баъд инаи LN LN як д як д инаи ёай. Охиронги. Фаҳмидӣ? Як д сими свет мерава. Фаҳмидӣ? Як д сими свет мерава, севу чор тёплый пол мерава, ака. Панҷума свободный мемонӣ, шашу ҳафт инаи мерава. Мақсад ини сирхи кабутш ай ис ё ай сибе ҷа надора? Фарқ надора. Баъд инаи хел чӣ мекунӣ, мақсад, баъд сахт кард, чӣ та метавонӣ сахт ки сирб бия. Баъд и дарамда инаира маҳкам кард, ира баъд медониш, тақас кудиш маҳкам мешава. Шида. Баъд ира боло мекунӣ, инаира тометӣ, уже то 40 меёриш, 40 градус. Шид, гап нест, акара.